ай ҳаматон бахшиш мепурсам нек дига мухлис хезе нестма шонемси шахера рӯҳӣ кард хезера чапагардон кардан ай ба ҷое ки бояд жёстки ответ медод барои мирғ гуфтанашу барои любой чӣ гуфтанаш. Барои харидори намудани маҳсулотҳои софсавдо метавонад аз сайти sofsavdo.ru истифода баред. Маҳсулотҳо барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадди шумо паст ҳасту мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки шумо сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред, пас аз маҳсулотҳои софсавдо истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 1 соат бошад. Барои дигар давлатҳо бошад доставка аз 2 то 3 рӯз мебошад. Барои фоидаҳои доруро дидан метавонед аз YouTube канали sofsavdo.tg истифода баред. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Чанд қашт вазъияти реб накардем ва вазъияти реб чӣ маъно дорад? Яъне мо аз тарафи худмон назарияи худмона мефаҳмонем ки определённая ситуация барои чӣ шидагие ва ин ҳафта самый шоковый состояние ду события мора овард. Якум событияш и шахер да хезе авлод дизад ва хезера 5 сомон да шонемси фурӯхт ва дуюм вазъияташ и шонемси Айсинат Шарипов бахшиш прасид. Сараввал айта бахшиш мепарсам. Ва аю иҷозат прасид ки агар иҷозат дидӣ ман аму раундома бихонам MP3 када барорам. Ва рӯйдоди сеюми ҳафтаи мазкур гемам набуд мешавад, барое ки дига ҳама реп карданд. Яъне будак бачаку и Карлион туи муборак хонд. Туи муборак бояд шава, ман мешиносам шаҳра. Барон треки ду соҳил тайёр кард, клип кард, бировард ва дигаро. Ва сар мекунем ай рӯйдоди якуме ки самый важнияй и шахерай. Бисёриҳо да комментариёшон навистанд ки значит шахер плани шон будай пешаки 2 сол пеш 2018 рафт хезера кад биромад ва ҳамин хела метова ҳамин ситуация, яъне хиёл мекунӣ ки таки было. Так как ситуация бин клип дар канали шонемси биромад ва шонемси ай пеш мегуфт ки 5 декабр ждат кунем ответ метам 5 декабр ва ситуацияра ҳамин хел шид ки дар 5 декабр шонемси ответи жёстки да Айсинат Шарипов надода хезе авлода сӯзонд, хезера сӯзонд. Ва агар ки фикр кунем хиёл мекунем ки шонемси шахера рӯҳӣ кард хезера чапагардон кардана ва ҳамихе апрадна омад. Як группа ништи, як гуфти лонли ҷазир кард. К сожалению хел нест бародаро, чунки шонемси реально рӯзи 5 декабр Айсинат Шарипов да ответ додани буд. Реально сари қарж да любой чӣ гуфтани буд, барое ки як барнома недавно биромад дар канали Меҳроб Про ба фикрам биромад. Дар онҷа шонемси чӣ мега? Шонемси мега ки Айсинат Шарипов бояд ихелӣ намекард ва ӯ гапҳои гуфтагия вай бояд ҷавоб гад, яъне вай полностью ҳамаи ғазабша рӯзи 5 декабр хост нишон бида, лек дар ҳамин байн шахер ин ситуация шид ва вероятность аст ки шон шахера телефон карда призаеш ки чо кади чӣ гапай ягон хел чӣ дори ягон план дори ки шахерам гуфта ки ам хеле план дорам. Барои чӣ? Барои ки шахер где-то 20 ноябр 20 буд 15 ноябр уже гуфтеса буд ки ман план дорам хезера савдо мемонам ва ҳеҷ ка намехараш ва баъди савдо мондан баъд аловуш месанам. Ва хезера предлагат кард дар шонемси ва шонемсира гуфт ки намхели проектай биё бикунем. Шонемси гуфташ ки хай биё дар канали ма партоимаш, так как ма бояд ситуацияра бояд 5 да ягон ответ битум, ягон чӣ битум. Ва ҳамин хел шид ки шонемси клипа дар канали худаш пардофта, ҳам дар канали худаш пардофтана, ҳам дар канали шахер ва маънои клип ҳамин буд ки
шахер доказать кард ки ман шуморо раҳ нишон додам, ман шуморо нон ёфтам, дар даҳантон додам, хӯрондумтон, ба қомат ростон кардам, лек шумо боша мара кидат кардед. В общем, ҳамин қадар маънӣ дошт ва ҳамадаи чиз маъқул шид ва ситуация аида бадтар ситуация, яъне положение хезера треки туин бураки Карлион кард. Маънура надорад ки туин бурак Карлион безеба трек бениҳоят хубай, лек ин маънура дорад ки вай метавона определёни проблема дошта боша. ҳайошавол бадтар гап мезанем. И шонемси ди мавзумон шонемси ай Санат Шарипов бахшиш парсид. Ай ба ҷое ки бояд жёстки ответ медод барои мирғ гуфтанаш, барои любой чи гуфтанаш ва просто хес гуфт бахшиш. Ман нафаҳмидам, реально ма бояд ӯ кор намекардам, дар сари қарм кора кардам ва вероятност аст ки ибо дора тагишда чизе дора, барои ки шонемси просто так ичира наимона, баронам просто так ичира наимона, шонемсирам просто так ичира наимона ва шонемси ягон вақт не победитель бромадан намехоҳад, вай вечно мехост ки цифрош баланд бошам. Простой пример, даврои одноклассники да вечно да опросое ки шонемси зураю ки ягон каси дига вечно скрин мекардам, вора ҳама ҷуда нишон медод ки вот ма бинед на шонемси чемпион, ҳама да голоси бисёр дора ва репафтарам 5-6 брид, барои ки ҳичка нагирифта буд. В общем, мақсадш буд ки просмотрои миллион бигира, барои ки чтобы дигарорам нишон доказать кунам. В общем, цифра шонемси да самый важный чизай ва и коре ки ҳозир да ки кард, да Санат Шарипов кард, и метавона побочный эффекти хича дошта боша. Яъне шонемси и корра барои касае ки райдер ответ додиста, mp3 када шона трекош mp3 да ҳарчи гуфтесай, ай неприятнее шонда ҳар рӯз дис бизан хай неприятнич мешава ва шонам хост ки ответ битам текстоша бихона ва фикр мекунам агар ки шон текстои асосиша mp3 када канали Санат Шарипов партоя ва ответ райдер у текстои запасное ки бояд главни мехонд, чун ва вақте ки диди хелия ёра хонд уж меган у жосткитаре оро мехона ва иҷада ва фикр ягон мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хуш мешава, барои ки и тага мишам достаточно бачаку слишком жёстки бад наренеш ки как никак цензура ҳаст и чи общая омай да байни хто нестае ки бигем ки о байни хчомдан ҳуқуқ доран гап задан ҳама гӯш мекунад. Ва сеюм мавзӯи мо имрӯз баронае. Барон клип кард. Барон да клипаш ҳамаи актёрои зур-зура гирифт, ҳамаи одамои знаменитиро гирифт, ҳамаро гирифт. Короче, клип сёёмкаш хуб, трек хуб ва мавзӯи трекам хуб. Лек мавзӯи трек агар хеле просто ду калима гап хати бигемш чиай, мавзӯи трека меяд ки барона я духтарак маъқул шид, у духтарака рафт санҷид, у духтарак нашид. Барон да ҳамҷа гуфт ки ма ду соилем, агар ки тоқат мекардем ҳамаш ҳайт мешид. Яъне барон бачаи бой буд, лек хост проверка кунайнам хеле трекое ки соли 2000 мавзӯе ки соли 2013-14 шонемси ва дигар реперо мехонданд гӯё вай камбағал буд, у духта пеши бой рафт, а барон да обратный буд ки барон хича камбағал нишон дод, барои ки проверка кунад ки ку пеши бой мерава, ки ам хешид пеши бой рафт ва у бойо ам ҷурои худаш буданд. В общем, ман намедонам 2020 чӣ кор кардагия вез дунёра, барои ки и қадар айқафои реперо гуфтем, и қадар хелиу хели ахир да омадем балабол бромадем. Хай ничо, ма фикр мекунам дига имрӯзи борад ҳичи нагуму, ягон каса танқидам накунму, ягон каса нашод реп хондану, ягон каса ягон чӣ гуфтан, ягон гап нагум ки барои ситуатсияро бинем чӣ гапе охир. Хай биёи темаро бигзарем. Бо мегзарем ба як темаи дигаи Карлион туи муборакай. Ман аввал хеол кардам ки и туи муборак нест, ягон мақсад дига дора. Трек шаид 4-5 бор гӯш кардам ва да уҷа
реально трек туи муборакай ва реально трек дар бораи вай ки и у духтарака дӯст медошт, лекин у бача ҳамсиншон буд ва медонист ки ӯ мегарданд. баъд рафт гирифт ураву и намехоҳа хушбахт шавем бага, барое ки ида невигат не, барое ки ура бага хушбахт шавем худаш дар положение не то боша, не то ай. номи духтарам гирифта уҷа бу. Хай намедонам, ма короче ҳичи намегум дига. Нашод темаҳои ғамзадагӣ ва нашод Rap News агар бигем Макс да чиёш бисёр гуфт ки типа Карлеон чӣ мешидай? Ғамзада набудай, Марио ғамзада будай, ту муборак хонда, Карлеон ба дига мантиқ гуфтай. رهایی موجود شید وعده خلافم حیف دت عشقی پاکم حیف دت هر نگاهم ما با امید که تو دم مرگ یک جویا چی آواسو داشتیم فکر میکنم این چیز هم معنی را داره که من نمیخوام признаться کردن که ایدئولوژی را میتونه شهرت امروزه برباد بده، چون که وقتی که آدم سوم نداره ایدئولوژیش یعنی یاسنی داره و реальность четко میبینه. وقتی که آدم определенный سوم میبینه و определенный شهرت میبینه، определенный تعریف میبینه و همون ایدئولوژی را که در درونش داشت همون را تریاد میکنه. یعنی دیگه اومش یاسنی نیست که همون را ادکوات نبینه و بگه که خیلی ما نسل نورسای خیلی و خیلی ما گپا برای چی گفتم، برای که همین خیلی بد در بطلو میگفتن، در ترکوشون میگفتن برادرو Карлеон бачаку хезе ва ма приветствовать мекардам, барои ки это нормально было. Бачакура намегуфтан ки хай ту ин бурак шид, да бураш ту ин бурак хонаи хафош ноид ки ва бугу ки рафти номша биги да трек ту хел неву, просто мегуфтан хай туғрия рафт иш нашид дигариш. Лек мутаассифона шӯҳрат побочный эффект дора. Намехоҳ гап ай ҳаматон бахшиш мепурсам, барое ки то ҳамин вақта ҳар чи то мегуфтам ва хиёл мекардам ки ма одамоеро гӯш мекунам, ма мухлисоишона мухлес мегуфтам ки шумо намедонен ай қафои ки рафтем ва намедонен кира бовар дорен ва намедонен кира таъриф дорен. Лек ма худмам мухлиси дига, ман гуфтам бисёро мегуфтам мухлиси хезе, оказывается так, мухлиси хезе. Лек дига мухлиси хезе нестам. من مخلصی رپ میشم و دیگه یگان تشب به یگان چی جدا نمیکنم، بخشش میپرسم بچه اکو لوبوی چی در کامنتر را بگین قبولای برای که از ما میتونم بگوید کنم برادرم مرا کیدت کردن، هم فکرم مرا کیدت کردن، آدمایی که من فکرشون میگفتم گپتون ندارم، فکرتون правильнее آمدن کیدت میکردن. خیلی نوای خفای یا خیلی کرد، همون خیلی میکردن و آن نشه برا مگر من ترکی جورگی بخونم. ما و تو یا وقتا ایدئولوژی داشتیم، یا خیلی فکر میکردیم، لیکن امروز تو کارچی بخشش زیاد ای همتون من نمیخوام خیزه را کریتیکوات کنم، برای که چی فایده من خود ما کریتیکوات میکنم که باور کردم و خیال کردم که بچه ها صدقاً همین خیلی فکر میکنن. یک متاسفانه رنگی ما بدیان. سلامت باشید.